Салом алейкум, دوстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Дӯстони азизи ман чӣ хеле хурдестем. Ана пешравиҳо бисёр шидестем бо хӯриҳои намояндаҳои Корея дар Тоҷикистон сураташа мепардом бинем. Ҳамеша рӯз гузаштаеста. Касоне ки мехоҳед кор кунем марамат рақамҳо дар рӯи экран бинависем шамил намешавем. Мо почти ҳар рӯз мосурӣ дорем муриди пешравӣ дар ширкати Атоми дар линияҳои Тоҷикистон. Кор беҳад осона. Як бор харид мекунед, беҳад продуксия зур дора, пушаймон намешед ва ба 200 сомон метавонед ойлики 100,000 ва яъне 150,000 сомонада бигиред. Рақамҳои рӯи экран бинависед, ҳамаи шуморо интизорем ва умедвор шуморо маълумот кунам. Салом алейкум, духтаро, и видеои навай. Неки ҳолям ҳамун рӯзай ба фикрам. Соат 2 шабай, рӯзи дигааш, ҳавша соат 2 кумам ису ята овоз беброя, ҳамаш бедоранда. Мактабраво ҳамаш хован. Дуим смено ҳамаш бедоранд, равшан. Омад тори сари мама бедор шудум омад. Комментария хондум, ҳама навистияна пай хусият. Ҳамин корчора кадом магазин хариди, магазин да куҷоад. Магазин духтаро да 112 да комментария навистиян релакс. Ҳамин магазин мара три дочинки нишон дода будагда. Ҳамин сол аввали сол. Ана амҷа ёд гирифтим ба чизои хушруда ҳамуҷа будиян. Ана ин квартира навистиян анги мебели то ная гуфтум ки ҳо духтаро. Нархш чекша партуфтен да як қоғаз буд. Партуфтиян 200 чанд сум уқа қимат не да ҳам сурат бояд метофтак. 200 чанд сум максимум бигирем 300 сум. Ва чӣ дошта ина пешнишон тефтияна пай хусият қайчи ина корча тест накиш. Корчаҳои кикинои ужасда одамро мекишанд ва корчаҳои калон хлебрак корчаи чи ҳами обични ва сертозакнак. Тамом чанда та 4 та корча доштай духтаро не 5 та корча доштай як қайчи ана мохе духтарако дальши нархи чира гуфтиям намак монак диданги видеоро соз комментарияша хондистам хеле то гуфтум каси дамиша тухта хурдания чи и духтарако 110 сум ба фикрам ами груба бигирем 111 сум. Неки ман он намуча бояд мегирифтам тахташ дига хемин мише аки чи удобна буда ки ҳардаш то мехира дӯстои азиз. Ҳозир ман ята чӣ хеле ки шумо дар видеои пештара гуфтум иёра гуфтаистам ки чизои кӯҳнара уста коробка кунен варен монам беста да подвал. Аввал ман фақат пастаи як чизам дита мешуд ку тақсим мекардам. Плита танао мехардам баша ягон кас да тиен. Ҳозир ба хулоса омадам ки зачем пуст беста да коробка бо дар кор меша ягон кори дига да. У чизои кӯҳнар ҳамаша ҷамъ кардистам. Ҳоли дар пеш як гала покупкаи дига ки оста бояд бишава ҳамаша як ҷоя наметавонем харида. И рейс браварамон али бия ба давомша мехарем. Ба фикр покупка тамом мешава. Ба ки як рамонари рафтаистай биёя бо ягон сум ҳалол чи бо ягон чи ҳалол харам. Ана ҳозир ҳо ма чӣ харидим ирӯз ма шуморо ҳозир бо нишон медиҳам. Ирӯз бо ду чи дигам харидагим. Осаи ду чира дидем. Мо ду чи дига харида будем. Ҳама чизи харидагим ҳамин динай магазини релакс духтаро 900 чанд сум шудагда 1000 сум нашуд. 900 чанд сум шуда буд. Бо давҷа ма салат харида будем, нон харида будем, хеле чизо. Магазин продукта ҳам дора ку хулоса ира ҳамин грубаш 300 сум уш 111 сум 110 сум ну чанд дирам буд. Бана хеле қошуқ гирифтум. Ина хеле қошуқ гирифтум духтаро. Қошуқ надорем не доштем духтаро. Як гала қошуқ доштем. Чӣ хел бигум қошуқумон уже комплектҳо кам шидаги будагда. Яташ ҳаст яташ нест дастҳои ду равшан бедурой бо ҳам режим пештара шуде. Ята ҳаст а як комплект ята нест. Иним хеле ана баъд
ایرا برای خودمون گرفتم گفتم همه او اشتق پشتق قراره کنه گفتم پادوال نه 20 تا گفتم قوش بروره وایش در کار نیست گفتم پیچاقش در کار نیست مولا بروردی پیچاقش در کار نیست گفتم فقط قوش در کارای مونا 6 تا مو 8 کسیم خفتم با یگون بالو میکنیم من با میگیریم دیگه خیلی خلاصه نموداش بسیار بود من نمودش گرفتم بسیار زور نداشته باشه برای که ایو حرام حلال میشه من گفتم اینجا باید چیرکو جمع میشه زرد نمیفوره من گفتم میدونه که سویتی چیه بعد سفید میشه و بیزی میشه خلاصه سفید چه گرفتم дальше другая находка сковородка она дина گفتم که омес میگیریم گفتم она بعد сковородка گرفتم همین دیگشم بود она دیگش خیلی تماشا کردم امرام سرمستیمه بود خیلی با دیلم دیگ نگفتم ده омес میگیرم گفتم که ما همش یه جویه که دهنک نداشت دو سه دو نمود بود تمام یه نمود چیست بویی بود و я معمول نمیخریدم شیشگی نه چین خیلی دیگه که بعد короче средний качество инами бигем зур не безе пам не ба ира гирифтам ана гирдиш хеле резини ҳозираш да гуфтам ҳо басай то омадан рамунали пули ҳалол ва комплекти омез баъди сол намешава ба фирм чи комплекти омез хулоса инам қадар чиз харидам мадина 3 чиз 4 чиз харидам ами хариб 900 чанд сум шуд давҷа гитая 100 сумш бо продукта буд и чанд сум и қимат буд 300 чанд сум ай ҳами чизо ҳами қимат буд чекш афсус нест не озбести ма чека миём 300 чанд сум мегум то ба 110 сум дай 223 сум и будай ё 210 сум и короче ирам и 335 сум дай нав чека юфтум мо инҷа бо вай дорем да ватсап группаи оилавӣ дорем ки дастходора давҷа менависем ма чек рӯи кадаги минамаха хулоса дӯстоинам қадар харид баъд одамое ки ай у видео нависистиян ки ва кухни гарнитуртон зур мехоҳем киранги ами устош дар куҷоя духтаро ни советую барои ки ёзи мара рабнали мега ки ҳама қаб бояд боша мега кухни гарнитур мега мегӯ нахоҳ ки ява ҷав намҷаш боша баъд бесифати баъд айда ниҷашам ба назарам хайҷа стандартай меган сифати хуб нест соскунош мисол наметавонам хеле соскунораш модари камин дават кунам барои чӣ мисол набине элементарна як шкаф поёна якташ боло хай барои навичоко ранги мо мешава лекин дар корое ки ҳалол соскунан шуморо иҷам хаместа ира бине ташчихешко не худшон хеле қабгим са ҳалол кордаг нестанда баъд нашоти бо ҳами мегзарем пичикои ма чӣ гуфтиям апа хусият гуфтиян ира бояд шумо я намуча мегирифтен ки хеле мешид тиқ сарш поён мешид ё иҷаза чимоне мега о пас мереза ман надонам чимоне пичикои аха и фасон тоф дар назари ма духтаро барои ма ира гирифту خلاصه کارتیگش میدید او جمعیت اینجا دو این اینجا داره سه تا میتونی بزنی چیکار کنم سه تا گرفتم مرا میفوره که نمیرو استول خوب خول باشه هیچی نداشته باشه این سر میشه دیگه لعلی کوسا پپلنیتسا تماشا بینو فراموش کردم با اینجا دکه خیلی زدیم کبود شوخ شروع کراچی شبانه دیگه حال دارم با همی کخنیشو شب روز دیگه دارم جه خوره سویتا موزیکا کمال دارم جه